ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, сокинони ноҳияи Вахш ва муҳоҷирони ноҳияи Вахш ва дигар муҳоҷироне ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия қарор доранд. Айни ҳол гуфтанӣ ҳастем ки ба ҳамаи шумоён дӯстони азиз, ҳамдиёрони муҳтарам, ки имрӯз бо зери раёсати Каримзода Тоир, сардори хадамоти вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш як вохӯрӣ баргузор шуд, ки дар он ҷо як муроҷиатномаеро барои мардуми Тоҷикистон онҳо пешниҳод карданд, ки мо тасмим гирифтем бо иҷозати онҳо ҳамаи инро барои шумо ба самъи шумо бирасонем. муҳтавои муроҷиатномаи онҳо иборат буд, ки ҳамаи сокинони Тоҷикистон, ки дар айни ҳол дар Русия, дар шаҳрҳои гуногуни Русия қарор доранд, аз қайд дар ҳамон нуқтаи наздиктарине ки ба онҳо наздик аст, аз қайд бигзаранд, то ин ки патентҳои онҳо тамдид шавад ва патентҳояшон тамдид шавад. Ва ба ин хотир муроҷиатномае ки онҳо доданд айни ҳол дар дасти ман ҳаст ва ин муроҷиатномаро ҳозир ман мехонам ва дар поёнаш рақамҳои телефони ҳамон масъулон ҷойгир карда шудааст, ки инро шумо метавонед аз экран гирифта занг зада аз қайд бигзарем, то ин ки дар мавриди депортатсия қарор нагирем. хоҳиш мекунем. ҳозир инро мехонам ва шумо бо диққат тамошо кунед, гӯш кунед ва рақамҳоро барои худатон нависта бигиред. Ба диққат шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар қаламрави Федератсияи Русия қарор доранд, мерасонем ки тибқи фармони Президенти Федератсияи Русия дар бораи чораҳои ҳуқуқӣ оид ба танзими вазъи ҳуқуқии хориҷӣ ва шахсони бешаҳрвандӣ дар давраи пандемияи COVID-19 аз 18 апрели соли 2020 ба таври автоматӣ муҳлати амали ба қайдгирии муҳоҷирон иҷозат барои истиқомати муваққатӣ барои истиқомат ва патенти меҳнатӣ дароз карда мешаванд. Кадом чораҳо бояд андешида шаванд? Шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки айни ҳол дар қаламрави Федератсияи Русия қарор доранд ва бо сабабҳои гуногун дар қайди муҳоҷиратӣ худро нагузоштаанд, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва ҳуқуқвайронкунии дигар надоранд, бояд ба шуъбаҳои ноҳиявии муҳоҷиратӣ дар маҳалли зисташон ҳозир шуда худро ба қайд гиранд ва будубоши худро дар Россия тамдид намоянд. Агар шумо будубоши худро дар Федератсияи Русия то 15 июни соли равон ба расмият надароред, ба таври худкор, яъне ба таври автоматӣ ба рӯйхати шахсоне ки вурудашон ба Федератсияи Русия манъ аст, шомил мешавед. яъне ки ҳамаи меҳнатотон месӯзад. Барои ҳамин бояд аз қайдтон гузаштан лозим аст. Шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои гирифтани маълумоти иловагӣ метавонанд ба кормандони намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаҳои Федератсияи Русия ба суроғаҳои зерин муроҷиат намоянд. Бо инҷа рақамҳои телефон аст, ки инҳо дар экран нишон дода мешаванд ва шумо инро метавонед нависта бигиред. ва инчунин аз Каримзода Тоир, сардори хадамоти вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, бисёр аз мардуми тоҷик, аз ҷавонони тоҷик хоҳиш карданд инчунин ки агар имконият бошад аз фаъолияти ҳамон нафарони миёнадаро, ки дар вақти шартнома бастан дар ҷойҳои корӣ миёнадароӣ мекунанд ва нарха дубора мебардоранд ва боз бисёр бачаҳо аз ҳисоби ҳамон пасле никоҳ мегӯем, аз ҳисоби ҳамро зарар мебинанд, хоҳиш карданд ки агар илоҷиш бошад ҳамкорӣ накунанд ба ҳамин хел одамҳо. Саломат бошед. Ташаккури зиёд.